Салом алейкум ба ҳама мардуме ки видеоҳои моро тамошо мекунанд. Раҳмати калон барои дастгиритон. Имрӯз якшанбе 20 ноябр, молбозори Мискинобод. Ина бародаро, рӯз афтоб каде гарм, ина барф аймода. Ба бародаро бисёр менависанд ки одаморам съёмка кунед вақти навор гирифтан. Ҳола ина бо чала лоибо ҳамухи. Ина такачора 6.5 мега, ҳар сеиша 5.20. Чанд сум мешегӯяд? Чанд мегӯяд? Ҳа? Якним такта надод ё? Якним азош кардия надод. Ина ака такачора 500 суми мега. Хай бо савдош мекунем. Ҳазор сум. Бозор чизе шикаст? Чанд кард бозор? Ҳичи накард, яъне ҳазор сум шега бозор чи накард? Акай Мирзо съёмкат кардистон? Такара 800 сум мега савдо шед. Ака 1200 хайб золоош мега зола. Не такара 1.5 мега. Ҳеч шикад бозор? Чанд шикадам? То 1400 мега кад, яъне да бозор неуда. Хунашон. Ина 1700 сум мега бо савдо меша солоғоро. Сиёҳ чанд сум сиёҳ? Ё ши чапшо чи? Чапшо 700. Айти чанд сум? О, чанд сум? Чанд? Чанд нархи ҷои пул гирифт? Як 200 ҷои пул гирифт. Як қишқора 4000 мега. Кори бад нест шуда. Чанд сум сирка? 1100 сум. Сирка хушрӯ. Бозор чӣ кард бозор? Бозор 1000 сум кайсани 150 сум. Хотири Маҳмадали як чиам мегзарем. Ай тавиши. Э, ай Носробо. Ай тавиши. Ай чанд? Ин ака дар рӯи лой ба ина намай бас фурӯхтеста ина нигаҳ кун. Ай хири чанд аст? 8 9 9 бо савдо мешавад. Бо савдо мешавад. Ина ё пастаяни дар хонашон доранд. Ина кара занг занг мезанӣ номро чанд аст? Номро 811 03 14. 811 03 14. Занг мезанӣ чанд шавай чиғоте бошад ҳастай мере мегире. Ина бузошон бузои. Сиркара бина. Ина 1700 мега ина. Сирка хушум. Шам ҳазор сирка идам. Ай молои фарбих шурӯъ дора. Салом алейкум акай Сайчо созӣ. Чанд сими ай бузо ака? Бузо ай 300 сум сар мешава, ай 300. Ай 300 сум сар мешава то баланд 1400 сомон. 1400 сомонаш 25 кило 30 кило буд. 1400 сомон. 1400 сомон? 400 сомон. Ина. 25 кило буд. Ина 25 кило бурдам. Ина 650 мега иша. Харобтарай. Мебари молуш. Ина 650 мега. На бузола 250. Ина 1250. 1100 сум. Номро тамон дабдему бозор ҳастай. О, кад медад ҳар кора зада ин занг. Ина диди? Ина занг бизани. О, забоиш дад. 60 сум забоиш дад. Руш ина занг бизани бародаро, чӣ ғоте ки боша, кортун буд мешава. То инам якай сайчода занг бизани. Кортун. Ина биё. О. Ҳабдаи ин солуғу. Баро чанд яка? Баро чанд сум ака? Баро. Баро ака ини 3200, уш 1400 ака. 3200, уш 1400. Нафар шаҳрванда. Дар YouTube мефурем, баро ме. 1100 сум. Баро 1100 сум наран мода. Мода ду та мода, уш 1300 у нара. У ҳам хеш думба дора. Ура чанд? Ина чапшакоро ака 450 мега. Ина бародаро 450 мега ака. Иш 500, 400, 400, ино сиёҳ 400, у сафед 700, у 400, уш 700. Ин иш 800, ина 1100, ина 1000. Уш 1000. Айна. И солға ки боша? Чанди мекта боша шун? Солға чандия? Молои дашти марзо айна бародаро, молои беҳтарин доранд дашти марзо. Молош молои хушрӯ. Чандиян моло? 1700 сумӣ мега солғора. Бо савдо мек. Чанди кайсан гус солғора? На, 1500 сумӣ кайса солғора. 1700 мегирам. 16 наметим. Ҳамин 15 метим. Як нимазори кайса ҳамаша бародар ҳам. Ма дар И 10000 эга ин 1000 шкад ҳамаша. 7 солуға ё. Як нимишон ка чанд меша? Як нимазоришон. Ин қишқора 3000 мега акам. Не, бозор боло намедонам. Қишқор дурада ина 3000 мега шу. Ҳам. Бозор да мол бисёр. Ина аспа акам 12000 мега бо савдо мешавад. Куя ҳайшки ака? Ки бозор нест, ки да бозор нест. Ина асп чанд сола? 6 сол, а? 6 сол. Номро там мебини ё не? Айна бародар, аст. Номро та бугу. 931 08 36 48. Ина кадоме да дар кор боша занг бизане бародаро, бе чӣ занг назане, кадоме мехараване, илтимос занг бизане. Ина хай бо қатиш кард. Ина байталора 10 мега, ғнанора 8000. Ина ин ғнанаша. Байталош не. Е ҷанвар е. Ҳарча чанд сум кардам? Ҳарча 25 така надоди, а? Чанди меге шумо? Шумо гуфтесте? 14 ними, а? Каш 14 ними мега ҳардиш инаира қатинаи. Бозор. Бозор ҳарча чанд кард? 25000 карда ҳарча. Тай молои фарбиян ина хушрӯ. Чанд сум? 12000. Бозор чӣ кард? 9800. Чанд? 9800 кард. Ха чанд сол боша? Ёш. Ди се бро ё се чор бро, а? Тай хушрӯ. 9800 сум да надоди, а? Ина гова 9200 сум кайсан. Худаш 10000 сомон мега. Бғизая? Бғизая, сари сина. Гова ака шашини мега. Бозор чӣ кардаш ака? 5 нимиш кард бозор. Шир надора? Шир надора? Ғнаҷим да, ғнаҷим. Карго. Ина гова акам 11000 гуфти ака? 11000 бо савдо мешавад, 9600 сум кардем. Шир чанд ка дора? 6 литр шир дорад, а? 6 литр шир дошта. Синоошам чизошам хушрӯ даем синочо. Ина го аҳли го ина аҳли хушрӯ даем шир шави го. Ина чочош корни го изу аҳли го ва ина 6 литр шир дошта ҳозираш тахай бо. Я шем гусалаш. Гусалаш нар бошам уда. Гусалачак шмода ина. 10,000 бғиза я? Бғ сар хаяму пас мезоида. Ана. Чанд кат бозор? 8. 8 када? 8 7 хай бозор ай чи туғри бия ба. Шумо чанд сма ҳоҷи? 8,000. Ич када бозор? 8,000 мегӯян ҳоҷи. Вали бозор чиш накарда. 9,000 хай гусалаш. Чанд ха шир дора? Хай ҳоли бура аввал синаша сурат бигир. Чочош шурӯъ да ина. Чанд сум гуфтӣ чанд литр шир дора? Ака бикшимош. Чанд? Не буга буга. Чанд литр шир дора? Хай. Ашкутем поҷик. Ҳамин 3 литр 4 литр оли метам. Соза меша. 3 литр 4 литр бе медода ина. Чорум гусалаш бидай. Говиюше. Иш мода ушнар чанд смия? Ҳардиш 7,5 ҳазори, я? Нера 7,5 ҳазори. Модай? Ҳа, ҳар чанд я? Иш 2,000 уш 1,5 ҳазор. Ина иш 1,5 ҳазор уш 2,000. Бозор гов мол бисёраям, чал лоиш камтар. Чорум. 3,300 сими мегашона бухачора. Бозор чанд ка? Бозор ҳар хихай кадаишона бухачор шуд. Бухара 6,000 мега. Бош чанд сум бозор чанд ка? Бозор 4 4.5 ка. Айхи чанд сум? 6,000. Бухара 6,000. Чанд сум? Чанди ана кай не иш чанд сум буд иш чанд сум? Иша 53 гирифтам. Ура 53 гирифтам, ҳад якун гира. Иша чанд? 5050. Иша 5050. Ҳоҷи говоша 5000 мега. Бо савдо меша. 5,5 ҳазор бо савдо меша. Ина 5,5 ҳазор бо савдо меша. 6,000. Нера 6,000 эгартам. Ёш чи? Ёшам 6,000 мега бо муомила дошт. Али гарм. На, шуна 6,000 мега хай бо савдо мешавад. Ина и гой алара 11,000 мега ака. Гой калон шуд. Ина касоне маро бозорро пурсид, ина маро бозор да омадем. Амарғора съёмка мекунем, ози амара нархҳоро мекунем. 620 майдакиш 30 сум. 620 мега калониша майдакиш 30 сум. Кадомо? Неми. Ҳамаш. Чанди мокино чанди ай хурзо чанд? Чанд сми фурӯхтагӣ? У мокиони сирх 80 сум ира 50 сум. Сиёша 50 сум. Хурзо чанд сме? Хурзо 70 сум, 60. Иш 70 60, не? Бо арзон мешава? Файна бо арзон мешава. Калнош 70, чуҷош чанди? Чуҷош 50 ина бародаро. Умар бозор ина. Калнош 70 сми, майдош 60 сми. Ина ғоза чи? Ина юра 150 сми мега. Хурӯз чанд сме? 250 сум хурӯз. Во! Ба сай бигириш. Бикиш бигириш. Анди хурӯз ангам будай да бозор ина 250 сум мега. 50 суми чуҷашон чуҷа ая? У хурӯз чи? 150 сум. Хурӯз 150 сум мега. Хай ҳамин қатле бу сиюнкаш кардем. Чанд симе кафтаро? 25 симина кафтар.